хушхабар занҳои азиз, пеши апаи санобар омадагӣ ман ҳозир суроғара мефаҳмонам, тамошо кунед. Аз ин тараф якум советскияй раҳи пешина ҷалҷам. Аз ин тараф бошад хаймаи Хайём. Ина марамад вай нарафта. Нигоҳ кунед, казинои Саидчо нарафта. Хулоса анаиҷа гардиш мешава. Кошонаи ҳусни Асмо. Апай санобар мастери пешинаян. Бисёр муштариён медонанд. Ина хушхабар барои шумо занҳои азиз, биёен кошонаи ҳусни хичона кушодагиян бо нархи дастрас. Хонашон кушодагиян барои ҳавай ҳамаи борошон, ҳамаи услугоошон, мисол ҳамун хизматрасоние ки ҳастай, нархош беҳад арзонай. Баъд косметикое ки истифода мебаранд, ку маҳсулотошон профессионалияй. Нигоҳбини мӯи сар, мисол кератина мекунанд, тамоми намуди ами вая мекунанд, прическаву, макияжу, маникюру, педикюр, инчунин шугаринг доранд. Духтарои азиз, марамад бо нархи дастрас хоҳен тамоми намуди анам хеле зебоира кунен, пас анами кошонаи ҳусни Асмо биёен. Дидена духтаро суроғара пурра нишонтон додум. Ҳозир ҷудогона навор мекунам, ҳамаша машмода нишон медиҳам. Маҳсулоташон ҳамаш анамин оригиналай. Нигоҳ кунед, брендои ҷаҳонира истифода мебаранд. Корошон беҳад зурай, профессионалияй. Марамад муроҷиат кунед. дар инҷа боша духтарако, ба шумода як кошонаи ҳусна тавсия метиҳам. ҳамха макияжҳои хушрӯ мекунанд духтаро дар кошонаи ҳусни Асмо. арӯсако, занҳо биёен, ҳатман нав кушодагиян аксия рафтестай, тамоми намуди услугашонда аксия рафтестай арзона, нархҳои арзон кати чи маникюр карданиен, чи мисол макияж карданиен ё ин ки прическа, пас биёен. Суроға якум советский назди хаймаи Хайёма чорраҳа мешава, сеюм хонаяй. Ҳозир ба дои после мекунем духтарака, шумо тамошо кунед. Ина духтарако дои после, нигоҳ кунед, корушам хушрӯвай, бе эффект, бе ҳичи. Нархи макияж аз 150 сомон сар мешада. Арӯсако, хушхабар барои шумо ияй ки шумо метавонед хоҳарака хонаям заказ кунед. Медонам ки бисёриё омада наметавонанд. Ина барои чаҳои гаштак, барои рӯзи тӯйтон заказ кунед, рафта шуморо прическа, макияж мекунанд бо нархи дастрас. Чашмотон ябра кушоен. На марамад нигоҳ кунед. Ҳамаш ами ваёе ки истифода мебаранд, ку тену, тушу, мисол тоналкаву дигар ҳамаш қиматияя, ҳамаш брендови качественни анами косметикояй. Хулоса метавонед бо худтон омада аз наздик корошона бинед духтаро. Ина духтарако, анами духтарага муша бинед. Ҳозир мо ира восстановить кардастем. Мақсад одамое ки сарошон мӯи саршон мереза, мо метавонем ки ира восстановить кунем. Ҳам рехтани мӯҳман меша, ҳам мӯй мебурем. Течение хай 2 ҳафтада минимальный бугем меша. 2 ҳафтада ами лечение давом мекуна. Иқа мебуре уже всё, дальше ам мера. Ина марамад. Баъд нархо чӣ хелай дастрасая? Дастрасая, вай буқа қимат неста. Мақсад метонем ки мана восстановить кунем. Чи кремову чи чизу намехаранд, маслои қимат мекунанд, восстановить кардан наметонанд. Мақсад вай бу қиматтар меқата. Метонанд ки биёян народни стресс кати метонем мошина рехтанаша восстановить кунем, бо мӯи сар бурем. Течение 2 ҳафтада. Тамошобино, кошонаи ҳусни Асмо анамин намуд хизматрасониёра дора. Ина касе мӯҳш бисёр мереза, касе аллакай рехтагияи мӯи саршонам хеле кам шидагияй, метавонен биёен 2 ҳафта шуморо лечения мекунанд, мӯи сартон меброя. Нархи арзонай. Марамад суроға якум советский назди хаймаи Хайём гардиш мешавад. Собир Абдулло. Ина марамад рақамашон ҳаст. Духтаро хонада кардагиян салона. Рақамашон ҳаст. Агар наёфтен суроғара, марамад зангшон занед, пурра бо шуморо суроғара мефаҳмонанд. Ира бинен охи. Анамина ҳозир восстановить мекунанд. 4 рӯз шидаям я процедурамо. Уже мӯи сар рехтанаш бас кардагияй. Рехтанаш камтар шидагияй. Буреза як 6-7 дона уже ба мӯи сар меброя. Ҳозир 7 чанд рӯз шид? 4 рӯза. 4-ум рӯз имрӯз процедурамо. Иншаллоҳ дар 4 рӯз уже мӯҳрезиш бас шидагияй. Чириз 1-1/2 ҳафта пас уже мӯи сар меброя. Апай санобар ичия ичко кадестен? Прическа кадестена? Не, и ҳозир ами гулое ки мақсад мӯҳ гул мехра, гул харакоетен анами. Мӯҳ гул меброра, баъд мебранд бисёриё. Ё қати қайчи бисёртар одамо мегиранд мастеро, бисёр метавонанд ки мақсад мӯя бисёртар гиранд, например, и фақат ҳамин мухракоя мегиранд. Инами гулоя ку гулако. Инами гулакоя полни анам хе так кардан масъулият
мура полный намегири, ҳамун гулоша фақат мегирад тамома. Чизи дар кория мегирам. Ина дидем? И чӣ ном дорад? И полировка. Полировка ина диден? Нархномаш 50 сомон ай мода например. Ина диден? Ҳамаша тоза скидка рафтест 50 сомон. Барои кушодашавишон аксия рафтест тамошобино ина полировка ина полни мӯи сартон ай гул тоза мекунен. Нархаш 50 сомон. Марамат биёен. Кошонаи ҳусни асмо. Якум советский назди хаймаи Хаём дан тамошобино гардиш мешавад сеюм хона. Биёен аз наздик бинен да тамоми процедураро доранд. Нархошон арзон. Баъд як чиз дига прическа, стрижка. Чӣ намуд стрижкае ки дар кораитона? Чанд сомай? 80 сомон ай. Вай например 80 сомон чӣ мешавад? Сара мешуем, бальзам мекунем, уход мекунем, ба стрижка мекунем, баъд аз стрижка бо средствое ки дорем. Дидена тамошобино. Витамин, ҳамаш фирма. Яъне 80 сомон да диден чӣ қадар уходошка. Диден тамоми уходора мекунанд. Тамоми намуди стрижкаро метонен бикунен. Сар шида, ай коротки стрижка, детский стрижка, любой намуд стрижка мекунем. Уходошка ти марҳамат. 80 сомон зиёд намешавад. Ман як 80 сомон мекапам и всё. Беҳад арзон тамошобино. Марҳамат. Ҳатман пеши апай Санавбар биёен. Беҳтарин мастиран. Мастири қадимаан аллакай клиентошон хучон медонанд. Биёен нав кушодагиян мешиносен марҳамат. Ина салони хучона кушодагиян ба ҳазур ака омада метавонен прическа кунен гуфти гапо. Чӣ мехостам гуфтан шумо ба ҳаст одамое ки страдат мекунанд. От чего страдают они? От того, что, например, объем надоранд, сарш пачака, ёки мӯи сар рехтагия, например. Мо техникаи навози, например, фирмаи тоже Бразилия каси истифода мебарем. Ҳами прикарнавой объем меган. Сайтумда ҳастай, ҷада корм ҳастай, например. Ай реша объем метада? Реша, тока решая мекунем. Супер объем меган вай ҳамха объеми хушрӯй меистад то 4 моҳа меистад. Вай бисёр беҳтарин чиза. Например, одамое ки кор мекунанд, вақт надоранд, чтобы укладка кунанд, корнира объем бардоранд, ёки ягон мероприятие ҳаст, ё съёмка доранд, например, и чиз так па тайёра. Корниш вая камтара кончикошда, например, метавонад ки фенча куна, укладка куна. Тамома. Корнира 1 соат фен карда намешна, например, вай бисёр чизи хуб аст. Вай дар корм дар сайт ҳастай, например. Лекин ҳамин средствоошо ваёш фирмаи тоже Бразилия, мақсад мӯи сар намерезад ба эҳтиёттар. Мақсад ман чиқатонум фикри клиентоя мекунам, ҳам дастрасай, ҳам мақсад маҳсулотои ман қиматанум, но ман нархшон дастрасай. Марҳамат биёен. Zato što ma drugi xonay xudimda kardagim, ma arenda parenda nametim, ma baroy hamin арзоная. ma arzontaray, например. Мо иҷа мекунем ӯзи тамом всё. ҳамаш ҳастай. Тарако мехоҳен милиркаи фасон кунен. Милирвини бисёр мепурсанд. Марҳамат, ман як кошонаи ҳусна шумода тавсия метиҳам. Нав кушодагиян акция рафтеста нигоҳ кунен. Ҳамино ҳамаша ваёшон ҳами молое ки истифода мебаранд ко ҳамаш профессиональни қиматиай. Лекин анамин милиркае ки 600-700 сомон айко ино барои кушодашавишон 300 сомон да мекунанд. Марҳамат аз 300 сомон сар мешава. Дар кортон бошад апай Санавбар и пешина мастирай аллакай ҳама мешноса. Ина ҳозир дар хонашон салон кушодагиян. Биёен ина нигоҳ кунед. Ҳама чизои профессиональни каси кор мекунанд. Ино мақсад мӯя намешкананд, боли мақсад эҳтиёттар мекунанд. Ино каси да колористика дар кора, колористика камтар ай милирка фарқ мекунад. Мақсад колористика, колорирование это мақсад дигар ҷоба, дигар вай салонова, например, ай ҳазор боло хас метра дарозиш чанқай. Например, ай мо нархумон хела поёнтар, бо мебин маслиҳат мекунем. Смотря мӯи сар чӣ хелай ғавсай, тунукай, бо вайша мебинем, дарозиша мебинем. Ай ҳамин 600-700 сар мешад нархмон то булай мақсад колористика. Ана вайшон бошай 300 сомон милиркашон. Ана и чи ай? Ино краскаҳои фирмаи Estelle. Например, и як фон агар краска хоҳанд клиентҳо мехоҳанд ки, например, як ранг ин маъне ки ма, например, шумо например мехоҳем ки як тон например ин цвет кунем да ҳаст ки дигар ҷоба ё нархномаш 350 ёки
450 ё 550 ё ки минимальни ҳаст салоне ки арзонтар 250 кунад, аммо 150 сомон хенас тамошобино ина дидена ино чизое дута ноло ино барои одамое ки моҳои сари сафед доранд сизина ино анами барои сизина истифода мебарем мақсад дуно чиш хубе ки то 1-1.5 моҳ меистад моҳи сар сафеда ана нашад колористика ай 600 сар мешаст материал какой длина например бо иҷо чӣ дорем ай фирма Estelle барои клиентҳо уход дорем например цветочный уход инам бисёр чизи нағзад например пасаями процедура ки милирни мекунем айртач мекунем или чего только краситься например фирма Estelle каси фақат краскаем кунем агар метонем ки баъд аз ин ҳамин чиза қаси кремш истифода барем мекунам ино нархош 100 сомон якта уходош например ай фирма Limbo уход для мулоими сар мӯи на оживление мӯи сар ки шикастаги уже беззебай бисёр боло ба боло краска кардагӣ уже вай мёртв меша мехоҳем ки ай бехш бурем шумо метавонед ки набурену биёен пеши ман например ё надо мақсад восстановление мекунем да ҳамин мӯи сара мулоим мешад беҳтарин дидена тамошобино барои шумо бисёр и чизи хубе бисёри одамҳо и чиза намедонанд апаҷон мӯшона мебуранд толи вай мекунанд и бисёр мӯя зинда дидена аммо мӯи сари хитона аз сар ранги ами пешинаш ам хел зиндаи хушрӯ мекунанд марамат каседа дар корай анам хел ва ё услугои фасон бо нархи дастрас ки анам хел маҳсулотои оригинал кати шумо данам хизматрасонӣ кунанд ҳатман кошонаи ҳусни асмо биёед якум советский даян тамошобино хаймаи хайём гардиш мешавад ё сеюм хона мешавад марамат рақамашон ҳаст барои маълумоти бештар муроҷиат кунед страничкашонам отметид мекунам будроин як бурака корошона бинен страничкаи хичонда дар бораи кератин бисёр пурсиден духтаракон марҳамат кошонаи ҳусни асмора ма шумо да тавсия метим ҳатман биёен ҳамаян амин ваёе ки мекунанд ку ҳамиё чӣ намедоранд маҳсулотошон кератиношон ҳамаш оригинал ина нигоҳ куненда ҳамиё дар центро истифода мешавад лекин нархҳои қимат кати лекин шумода барои мисол кушодашавишон арзон кардагиян ина бо нархи дастрас метавонен биёен кератин кунед камакак маълумот битен ами дар бораи нозукиёш аз фирма мақсад аз дигар фирмаҳо мақсад фарқият мекунад например Эрон Россия ва ё камтар эффект метавонад камтар мақсад тезтар мераванд а ино фирмаи Бразилия ино ҳамаш ҳамин новинка ино боли камтар стойки и блеск хороший короче блеска хушрӯ метиҳад например и стойки 1 солинаш ҳаст 6 моҳинаш ҳаст ин як вообще 1 солу 2 моҳаш ҳаст дидена барои кератин кардан ҳатман кошонаи ҳусни асмо биёен тамошобино нархшон дастрасай нав кушодагиян барои ҳавай подписчикони азиз агар кератин карданӣ бошен агар мисол ино бо мӯи саре ки мисол повреждённая анамин фирмаи Limbo кати мо восстановление мекунем мӯи сарое ки например шикастагиян баъд аз милирни моҳошон мешиканад ё ки уход надорад ҳаст ваёе ки милиркое ки мақсад месӯзонанд бисёр боло ба боло мекунанд месӯзонанд с ними мы восстанавливаем бо сара восстанавливать мекунем ина барои хуб нигоҳ доштани мӯи сартон барои лечения кардан табобат кардани мӯи сартона зинда мекунанд ҳам объёмуш ҳам рангш ҳама тарафа дигар мешавад хоҳен бо нархи дастрас кошонаи ҳусни асмо биён ма страничкашон отметид мекунам рақамашонам мемонам занҳои азиз ина бисёриё кератин мехостанд кардан биёен кератин бикунен як бурак ами кератин чия мисол маълумот битен кератин это мӯи сари ҷиндалая рост мекунад ба блеск мекунад шалковисти мекунад мулоим мекунад ҳамин фирмаҳо кати 100% он гарантирует то что например аз дигар фирмаҳо и фарқияти калон дорад и ҳам и составош қиммата ҳам ами вай мақсад мо нархҳои дастрас кати нархҳои арзонтар кати мо мекунем я барои чи дигар ҷо мақсад бисёртар қиммат аренда метиҳем вай метиҳем за то что мо иҷа дар даруни хонаe мақсад мо арзонтар мекунем мана марамат биёен суроға якум советский тамошобино назди хаймаи хайём мешавада марамат тарафи казино нарафта гардиш сеюм чорум хонаяй хулоса ма рақамашонам мемонам суроғара ки наёфтен нависен бо шумода мефаҳмонанд марамат